дар симои абдурозиқи кӯчак набояд одинаи арбобкамолро дид. дар симои абдурозиқи кӯчак набояд ғулому хиёнаткор, ватанфурӯш, кидатчик ва ҳоказоро дид, балки дар симои ӯ ифтихорро бояд дид, ки бо ин синну соли кӯчак ва ақл ҳунару шӯҳраташро фаротар аз ватан бурд. баъд аз шеваи муносибати мо тоҷикон ба Абдурозиқ дарк кардам, ки токунун бӯи ғуломӣ аз димоғи мо нарафтааст. мехоҳем ҳар кадоми ғуломи якдигар бошем. имрӯз аз занакҳои лаби об сар карда то намояндагони аҳли зиёи кишвар дар атрофи Абдурозиқ ва ҷудоии ӯ бо Баҳрон ном репер ҳарф мезананд. дар миён ҳастанд онҳое ки суханро ба тарозуи ақл баркашида мегӯянд, аммо бархе дигар даҳони пур аз носу об ва бефаровез ба Абдурозиқ санги маломат мезананд. ватанфурӯш, кидатчик, хиёнаткор, номард ва монанди ин калимаҳо шабакаҳои иҷтимоии моро лабрез кардаанд. аҷиб, як тоҷик берун аз ватанаш шӯҳрату маҳбубият пайдо кунад магар бад аст? рости гап, то ин баҳсҳо на ба Абдурозиқ таваҷҷӯҳ доштаму на Баҳронро ҳамчун репер мешинохтам. бештари дигарон чун мананд. вақте Баҳрон бо Абдурозиқ пайваст, дар саҳнаи тоҷику берун ба монанди Москву Дубай роҳ пайдо кард. ӯро омма баъд шинохт. ин ҳам пайи қадами Абдурозиқ буд. ман ҳам дар ҳамин замон Баҳронро ҳамчун репери тоҷик шинохтам, на чун мухлис. барои ман Абдурозиқ на хеш аст, на ошно ва на дарвеш. танҳо як ҳаммеҳанам аст. ин бароям мояи фахр аст, ки як зодаи Тоҷикистон аслан маълумоти олии мусиқӣ надорад, вале истеъдоди худодод дорад. мегӯянд, ки ба худододагон ситеза макун, ки ба онҳо худо додааст. роҳи Абдурозиқро низ Парвардигор боз кард, на каси дигар. дуруст, Баҳрон барои Абдурозиқ хизмат кард. ӯро аз як рӯстои дурдаст ба пойтахт овард. барояш барои ворид шудан ба саҳна роҳ боз кард. инро ҳама медонанд. аммо Баҳрон ба назарам аз як тараф агар барои савоб кор карда бошад, аз ҷониби дигар бо мақсади ба даст овардани даромад ин корро иҷро кард. ҳама медонанд, ки дар YouTube, Instagram ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ ягон кас хушку холӣ кор намекунад. инҷо пули калон гардиш мекунад. Баҳрон низ дониста ба дари Абдурозиқ рафта буд, чун медонист ӯ соҳиб истеъдод аст ва метавон тавассути ӯ шӯҳратёр гашт. агар Абдурозиқ беҳунару беистеъдод мебуд, Баҳрон ҳеҷ гоҳ ба суроғи ӯ намеомад. мо бар ин ҳастем, ки ин ду ҳар кадоми якдигарро дар ин ҷода пурра кардаанд. имрӯз тафаккури шахшшуда ва ғуломии мо то андозае расидааст, ки акнун Абдурозиқро чун одинаи арбобкамол як умр ғуломи Баҳрон, яъне репер дидан мехоҳем. боз на ғуломи озод гарданбаста. ба наздикӣ суҳбати журналисти маъруф, яъне гардонро бо писараш Димитрий тамошо карда будам. писараш ҳамчун бастакор дар Амрикову Аврупо шӯҳрат дорад. ӯ ҳам дар ватани худаш зиндагӣ намекунад, вале ифтихор аз миллати худ мекунад. Абдурозиқ низ ҳамчун тоҷик, ки дар Дубай ё кадом шаҳри дигар аст, аз Тоҷикистон ифтихор дорад. мо низ бо ӯ ифтихор дошта бошем. ақлкушиву чоҳафкунӣ накунем. вассалом.